салом ба ҳама. ин дар нашри сеюмини барномаи матрица ва бо шумо ман Хусрав. имрӯз барнома барои онҳое ки аз суръати интернети сӯз азоб мекашанд. оё шумо пайхас намудед ки бисёри вақт антеннаи телефони шумо аз 4G ба 3G ва 2G мегузарад? ин так бошад, бо як роҳи осон мо суръати интернети телефонро тезтар мекунем. инак рафтем. инак барои тест кардани суръати интернет медорем ба настройки, баъд сим-картаи мобилнии сети ва дар инҷо ҳамон сим-картаро интихоб мекунем ки аз он мо интернет истифода мебарем. точки доступа VPN медорем ва дар инҷо давоми ҳамин раздел ва ин раздел кушода мешавад ва дар поён шумо мебинед раздели канал. ба ҳамин ҷо ворид мешавем ва дар инҷо галочка аз Newcastle-ро гирифта аз LTE то GPRS ин так мемонем. ин так бошад аз LTE то GPRS ва вақте ки мехел шуд окейро пахш мекунем ва дар поин 3 нуқта ишо кнопка ҳаст дар поёни поён ва онро пахш карда сохранид мекунем албатта ки то ки функсияи изменить кардани мо кор кунад, сохранид шавад ва баъд аз он месанҷед суръати интернети телефонро. ин буд барномаи матрица. албатта санҷед ва фикри худро дар комментария нависед. хайр.